салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз мо қарор дорем дар шаҳри Конибодом дар яке аз корхонаҳои шустан, коркар кардан ва бандобасти хушмева, аз он ҷумла зардолии хушк ва омадем назди яке аз роҳбарҳои корхона. Ака салом алейкум. алейкум ассалом. Акаҷон, як муаррифӣ мекардед худатонро? Наврӯз Юсупов, соҳибкор, шаҳри Конибод. шаҳри Конибод. Наврӯз ака, гап занед ки ин корхонаи шумо кадом корҳо қадим машғул аст? Корхонаи мо асосан банду басти меваи хушк, зардолии хушки бедонак, дигарондашудагӣ. Асосан мо барои ёрии деҳқон, яъне ки деҳқон хонаш ба таҷҳизоте ки мо ба ҳаст таҷҳизонда наметавонад, аз сӯи ҳамин мо маҳсулотша гирифта ҳам шушта дода метавонем, ҳам шушта банду баст карда медиҳем ва худамоям гирифта истода харидорӣ карда истода ва хориҷа бисёр мекунем. Фақат зардолуме ё ки дигар чизоям ҳозир ба зардолу карда истодаему, дигар чизое ки маҳсулоти хоҷагӣ чизо аз себқоқ, олуча qoq, боз ки шафтолу qoq, ҳамин чизое ки хушк кардагӣ, ҳамон чизое мо тоза мекунем, яъне ки шушта тоза карда ба андоза ҷудо мекунем, яъне калибровка мекунем. Калибровка карда баъд бафтубанд мекунем. кор фоида дорад ме? фоида набошад агар корхона намекунед. раҳмат. ба куҷо шумо кадом кишварро равон мекунед? ба кишвари Олмон мағзи зардолу бисёр мекунем, равон мекунем ва Федератсияи Россия ҳозир асосан туркҳо восита истоданд, Туркия китоба буроварда истодаину бо воситаи Ӯзбекистон, Федератсияи Россия, Украина, Беларусия ҳамин як корхонаи шумо тамоми ноҳия мерасад ба тамоми ноҳия ё ки иқтидорро тамоми шаҳр? 1000 тонн. боз як 1000 тонн дар як моҳми? як сол. бо ҳамеша корхона 20 дига бошадам маҳсулот ҳаст. маҳсулот ҳаст. яъне ки деҳқона маҳсулоташ намепӯсад ё ки ҳаст ки бо мепӯсаду корношая мешавад? аз ҳисоби он ки агар фурӯшба наравад, агар рангаш дигар мешавад, баъд харидораш вай мешавад, нархаш паст мешавад. ина тезтар фурӯхтан накунад ки 2 сол 3 сол баъд агар рафтагина рангаша гум мекунад. ҳар кун як корхонаро ба мо нишон диҳед, кани аз кадом қисмҳо иборат аст? асосан қабули ва маҳсулоти қабул ҳамин ҷа қабул карда мекунем. аз инҷо қабул мекарданд. овози таҷҳизотҳо баланд аст, барои ман такрор мекунам. ғурр накунед ки ман булбул борин такрор мекунам. тар мекунем аз сӯи он ки вай чангу ғубору хоку чалха камакак оба тар мекунем. ин навашо вобаста, яъне сорти зардолумо вобаста. сорти зардолу агар тобовар бошад, агар бисёртар оба меистад, агар тобовар набошад, агар камтар меистад. баъд ана ин таҷҳизот ки ин душ дигар ин мерад оҳиста рафтиста шоташи барабар, яъне ки шотка дорад ва ин тоза мекунад. инҷа дар он ҳамин ҷа инҷа мешуштааст. ва чӣ дору дохили сеткада чӣ? ин сетки пиёза мондуки ҳамин чиз канализатсия набаровад. ин ғажлими? ин ҳамон ширени зардолу. ширени зардолу. волга тида мешаду. ин дар дохили ҳамин шустушӯй мешавад? дар ҳамин шотка метарошад. тоза мешавад. мебурад. тоза нашудагиш ана инаш афоласт. обгардон мекунад. инаш аллакай обаш тозатар шудааст, дидед? шағалу тангшамайдаю ҳамаша тоза карда мешавад. агар обаш бисёр шудаги бошад, ин вентиляториша сар мекунем. вентилятори ҳавои гарм? не, ҳавои пуф мекунад. тани обаша мепарадад. ана бая андоза мешавад. инҷош калибровка будааст.
yakın, duyuyorum, seviyorum, zor bırakalım. ana qiziqish haminda. Ana bibined. Inja maydatar ash mefroda. Maydatarash, kalontarash, bu duti digarash hafta aysa. Inja maydatar ash ay mana surukhi hol bo'lmasas. Avval mebiyot surukhi maydada maydash meg'altar. Maydash guzashta surukhi kalon shudra afsodas mana bibined. Kalon shуда inja mefrad. Bu kalonash inja mefrad. Ya'ni ki kalonash ba oxirash inja mefrad. Sifati nag'zash inja mebiyot. Sifati behtarinash inja memodas mana. Inash kalontar oxir omadas. Inash maydatar. Kim обработкаш хелин? Ина грифтеда бад рофлёк пардонда. Ай, хел мегирифтену бад гуҷоба мебурдиям. Хайра имкани. Лабай. Коркарди химиёвӣ мешавад. Инҷа ба чи? Коркарди химиёвӣ бо ёрии сулфур. Сулфур. Ин барои он ки сиёҳ нашавад. Аҳа. Яъне ки рангаша Сулфур зарар надорад бе инсон ба? ин ҳамон проценти даркориша мегирад халос, не бисёр намемонад. Зарар надорад. Не, зарар надорад. Сулфураш ҳаминми? Сулфураш намемонад. Олтингу гирда. Мабодо агар Ина чӣ хел мекунад? Ҳамҷа мемонад дуд мекунед ме? ина инҷо монда истода чӣ мегӯяд алов мемонад. Ҳамин сиёҳ алова наме. Тамом мешавад. Дуд мешавад. Фарз кардем 5 тонна монид агар 3 кило ё 2 кило мемонид. Ҳамин 2 кило тамом. И худаш дар мегирад ме? Сулфур дар мегирад ме? Гугл қазанед. Дар мегирад. Яъне баъд чӣ кунад? Ана инаш вақт сушилка мегӯем, инаш яъне ки ҷои хушк мекардаги. мекардаги ҳозир. ин хушк мекардаги. Аҳа, инҷа бо гармтар. Инҷа гармтар, инҷа ва ҳозир акун вентилятор мемонем ки фук карда истад. Ҳамин хушк мешавад дохили ҳамин ба? Ҳамин ба хушк мешавад. Ин як 20 градус шавад, як 50-60 градус мемонад. Асосан ина инҷа офтоб шавад агар гарм бад мешавад, офтоб шавад гарм мешавад. шавад то 70 градус гарм мешавад. 70 градус гарм. Ана иниша баъд мо холодильник сохтем, холодильник кардем. Инҷа ба. Холодильник кардем, дута холодильник кардем. Мабодо агар маҳсулото мо шудиму харидораш нашуд, барои он ки вай гарминда вай мешавад, ҳам хушк мешавад, ҳам хосилча гул мекунад. Баъд мо сархона сохтем. Акун ҷои упаковка мекардаги то унҷа буд ме? Рафтем бинем. ҷои бурҷома мекардаги. Ана ҷои бастубанд кунӣ. Дастӣ ҳа? Барои ки хушрӯй мешавад дастӣ. Ина автоматизировать карда намешавад? Не, автоматизировать мон накардем. Намедонем ҳозир карда мешавад. Автоматизировать кунӣ навза коргаро бекор мемонад. автоматизировать кунӣ коргаро бекор мемонад. Мана ҳамдирони азиз бинед кане инҷа чӣ нешонадаги. Як хонем кани ҳам. Курага без косточки, драйвд абрикос, сушёни фрукти из лучших плодов. Куҷо бинависондаги ки Мадин Тоҷикистон? Ин ҳозир мо коробка айсиби кардаги мо ин асосан Украинаваю дигар ҷо мерасад, Туркия мерад. Бисёриҳо гуфтанд ки Тоҷикистон нанавис, туркҳо бурда истода ина моли худашон харид моли туркада мефурӯшад. Ха барои мо фарқаш чия? мо харидан ҳозир бахарам. Пул штият баъд оянда мекунем. Оянда мекунем. Як адад карда гирам. Оянда мекунем. Ана дӯстон азиз, агар ин корро накунед намехаран охир, дуруст? Намехаран. Шумо фурӯхтанатон дар кор? Фурӯхтанамо дар кор якумаш ки дуюмаш ки як бор мо бозор ба даромданамо дар кор. Бале. Аввал бозор ба даромда гирем, баъд кованагар баъд мегӯем ки мо ин айни Тоҷикистон буд. Бале ба омода мегиранд. дӯстон азиз, дар ҳақиқат ин бозор ҳамин аст. Агар Мадин Тоҷикистон рӯзи нависем харидораш нест. Ини Туркия аллакай бренд шудаги. Ҳама фурӯхтан дар кор, ососа бозорро гирифтан дар кор. Мефаҳмам шумо, ба пуррагӣ мефаҳмам. Ҳамдиёрон азиз, ҷанҷол накунед. барое ки бачаҳо пул дар кор Мадини Тоҷикистон гӯем агар нахарану бепул монанд ин шикоят дар кор нест, бигузор пул шавад ҳозирашда. баъд Мадини Тоҷикистон оста мебурояд. дӯстон азиз, суханҳои ганда нагӯед. ин хеле техника агар ки вилояти Хатлон ака лоҳаи дар вилояти Хатлон ҳаст ин техника? Нест а? дар вилояти Хатлон ҳам агар шавад онҷа зардуллоҳо бисёр аст. онҷа яке аз минтақаҳои зардулпарварии хуб аст дар Хатлон ҳам нағз мешавад ва инро кунанд агар бениҳоят хуб мешавад. мо ёрдам мекунем. раҳмат шумо ба шумо ба як ҷон ташаккур, ба шумо бурди кор аз номи гурӯҳи Ангуру ва Боғ ба шумо як ҷон ташаккур. дастон дард накунад. хуб сиҳат саломат бошед, ба шумо муваффақият. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд корхонаи меваи тозакунии хушкмева.